зимни гузарондани чорабиниҳои мақсаднок дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Ҷалолиддини Балхе ва ноҳияи Дӯстӣ аз ҷониби ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатнон якчанд далели қонунвайронкунии дағали ҳаракати роҳ ошкор карда шуд. Сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Балхе Абдуллоев Сайнуриддин, Усмонов Азамат, Ҳафизов Ҳафиз, Мизронов Искандар дар ҳолати мастӣ дастгир карда шуданд, ки нисбаташон бо қарори суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхе 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ва 5 сол аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум карда шуд. Ва бо ҳамин далел Каримов Муродалӣ, сокини ноҳияи Дӯстӣ ҷамоати деҳоти Туғаланги деҳаи Қаҳрамон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla 0733 AE03, ки воситаи нақлиёташро дар ҳолати мастӣ идора мекард, бо қарори суди ноҳияи Дӯстӣ нисбати ронанда 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ва 5 сол аз идора кардани воситаи нақлиёт маҳрум карда шуд.